Суолкунанда мегӯяд: нафси ман хайрро дӯст медорад, аммо заиф аст ва пеши гуноҳ тоқат намекунад. Ҳар вақте ки гуноҳеро мебинам, заиф мешавам. Оё дору ё шифое барои ин ҳолат ҳаст? Оё шумо чизе медонед, ки маро раҳнамоӣ кунед? Ҷавоб: бале, Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мефармояд: خلق الإنسان ضعيفا, ба дурустӣ ки инсон заиф офарида шудааст. Сураи Нисо, ояти 58. Аммо Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба ту силоҳе додааст, то ба он нафси худро қавӣ гардонӣ, ва ин силоҳҳо тоат ва фармонбардории Парвардигори азимушаън аст, зикр ёди ӯ Парвардигор, тафаккур дар офариниш ва бузургии ӯ таъала, тафаккур дар он чӣ ки бар ту воҷиб аст ва ин ки ту рӯзе назди Парвардигор хоҳӣ рафт ва масъули аъмоли худат хоҳӣ шуд, масъули аъмоли худат хоҳӣ буд. Ва биандеш, ки мардум назди Парвардигорашон ҳозир мегарданд ва аз корҳояшон пурсида мешаванд. Ту сазовори азобӣ дар гуноҳон ва сазовори подошӣ бар тоату ибодат. Пас биандеш ва нафсро аз пайравии ҳаво, хоҳишҳои нафсӣ боздор, то ки туро аз роҳи Аллоҳ гумроҳ насозад. Бидон, ки мардум ба бадӣ майл доранд, магар он касоне ки Аллоҳ ба ӯ раҳм кардааст. Пас нафсатро маҷбур макун, ки ба хоҳишҳоят ҷавоб бидиҳад. Аллоҳ мефармояд: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Аммо он ки аз мақоми Парвардигораш тарсид ва нафсро аз хоҳишот боз дошт, пас ҷои зисташ биҳишт аст. Сураи Нозиот, ояти 40-41. Пас ҳар вақте ки нафсат туро ба гуноҳ даъват мекунад, онро панд деҳ ва бифаҳмон, ки хатар бузург аст ва он нофармонии Парвардигор аст ва ӯ нафс таҳдид шудааст ба ғазаби Аллоҳ ва азобаш, магар он ки Парвардигор биомӯрзад. Вале ту намедонӣ, дар кадом ҳолат мемирӣ. Оё Аллоҳ туро мебахшад ё на? Оё барои ту узре ҳаст? Оё узри ту пазируфта мешавад ё на? Пас аз Парвардигорат битарс ва нафсро ба роҳи дуруст раҳнамоӣ кун. أو تعذب.